санаи 9 май мардуми шарифи тоҷикистон дар қатори дигар халқу миллатҳои собиқи кишвари шӯравӣ рӯзи ғалабаро ҷашн мегиранд. мутаассифона имрӯз аз иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ дар тоҷикистон танҳо 17 нафар боқӣ мондаанд ки сину соли аксари онҳо аллакай ба 100 солагӣ расидааст. дар арафаи 80 солагӣ рӯзи ғалаба мо аҳли эҷоди сомонаи оилатиҷӣ дар ҳамкорӣ бо сарпарасти кулли барнома шабакаи савдои пайкар, сарпарастони барнома, маркази савдои алмосии шаҳри ҳисор, интернет провайдери Nets Solutions ва Карат Ламбард тасмим гирифтем ба айодати иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва онҳое ки дар ақибгоҳ барои ғалаба саҳви худро гузоштаанд биравем ва ин бобоёни қаҳрамонро бо иди зафар муборакбод бигӯем. агар мехоҳед дар бораи қаҳрамониҳои бобоёни 100-солаамон бештар бидонед, пас моро ҳамроҳӣ кунед. аз 17 нафар иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ танҳо 2 нафарашон дар шаҳри Душанбе умр ба сар мебаранд. ин пирони қаҳрамон кистанд ва имрӯз чӣ рӯзу рӯзгоре доранд? барои ба ин савол посух гирифтан мо сароғоз ба шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати ноҳияи Синои пойтахт муроҷиат намудем. сол то сол шумораи иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ бисёр кам монда истодааст. имрӯз дар ҷумҳуриямо ҳамагӣ 17 нафар иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ мондааст. дар шаҳри Душанбе ҳамагӣ 2 иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ мондагие ки хурсандиовар аст ҳамин ки ҳар дуи ҳамин иштирокчиҳо дар ноҳияи мо дар қайди шӯраи собиқадорони ҷангу меҳнати ноҳияи Сино ҳастанд ва аз ҳолу аҳволу зиндагии ин шахсони бароманд, ин пирони кӯҳансол, ин иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ Заргару Мухтор, Нағзибеку Бозорака мо хабардор ҳастем. аз ҳар як гапи ҷаноби олӣ барои иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ як дунё ҳаст. агар шумо харангон марафта дидага бошед, дар пештоқи вай навистаги ки ман шуморо иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ то рӯзе ки дунёда ҳастам фаромӯш намекунам. ана ҳамон осоишгоҳҳо барои ҳамин иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ақибгоҳ пешкаш кардагиянд ки мо ҳама бисёр ҳам хурсанду миннатдор ҳастем. бо роҳбаладии намояндаи шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати ноҳияи Сино Ҷамила хон мо ба айодати 2 нафар иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва 4 нафар заҳматкашони ақибгоҳ рафта бо дастгирии шабакаи савдои пайкар ба онҳо маводи хӯрока аз қабили орд, равған, макарон, биринҷ, донагиҳо, маводҳои шустушӯӣ ва торту ширинӣ тақдим намудем. В лице вас мы хотим поздравить всех наших освободителей. Кто есть, кто нет, чтобы всегда вот их все помнили. Спасибо. Дети ваши, всегда это ваши подвиги будем помнить. Спасибо. Чтобы больше этого не было. Чтобы никто не видел то, что мы видели. Ни дети ваши, ни вы. Чтоб никто не видел. яке аз иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ Мухтор Заргарови 102 сола мебошад ки дар деҳаи чоряккорон зиндагӣ мекунад. ин пири барнодил аз ташрифи кормандони сомонаи оилатиҷӣ ва ҳамроҳони мо шод гашта нақл кард ки ӯ дар синни 16 солагӣ ба таври ихтиёрӣ ба ҷанг рафтааст. дар набард ба муқобили душман ранҷу азобҳои зиёде кашида бошад ҳам ҳисси баланди ватандӯстӣ ва талош баҳри озодии башарият аз зулми фашистони гитлерӣ ба онҳо аскарони шӯравӣ нерӯ мебахшид. Бобоҷон, салом алейкум. ва алейкум. мо аз номи сомонаи оилатиҷӣ ана дар ҳамкорӣ бо шабакаи савдои пайкар омадем ки шуморо бо 80 солагӣ иди ғалаба табрик кунем. ҳазор муборак раҳмат. бошад. ҳазор раҳмат бошад. чӣ хотираҳо доред аз шумо кадом солҳо хизмат кардед дар давраи кадом қисм? ман 22 давлата гашти хизмати мекардам. як соат дар кор кардам шумо фаҳм. مگر رقم شما نفهم من رفیقام بردن با من نو 16 ساله بودم فهمیدی؟ آنشی نکی یا گوش کن
Oysa sinema kaldım şuma kuş gide. бобоҷон Ҷон. кани хотираҳотонро нақл кунед гуфтед азоби бисёр кашидам чӣ хотираҳо дошт Nuhum sentabr بود. Baktım mahima can verem can. Orada da guvda ki ku. Raftım Maris kastırdı şaşma. Xunuk tunuk. Nomu Navison'dan. Yolda kadar tanka bile. Şaşma olarak bud geçerdim. Kurski devletin mayor Taparkov da can tukuydu. Kurski, Sumiski, Omiski, Tomiski. Dubrovka, Sasnovka, Fransa, Rumenya. Çekoslovakya, Latviya, Litva, Mongolia, шаҳри Готуру кирер меби ҷанг омад. иштирокчии дигари ҷанги бузурги ватанӣ Бозор Нағзибеков дар маҳаллаи Гипраземи шаҳри Душанбе умр ба сар мебарад. ин марди далеру шуҷоъ дар озод намудани 22 шаҳр аз зулми фашистон саҳми арзанда гузоштааст. сину соли бобои Бозор ба 99 расидааст ва агар худо насиб гардонад соли оянда 100 солагиашро ҷашн мегирад. برای غمخواری برای دقت برای غمخوری ما اظهار کرده ما نداریم. برکت در صدر кормандони сомонаи оилатиҷӣ ҳамчунин ба аёдати 4 нафар заҳматкашони ақибгоҳ солиҳа раҷабоваи 99 сола, ҷума нормуродов ва билол сафарови 95 сола ва маҳмудахон баҳридиноваи 96 сола рафта онҳоро бо 80 солагии иди ғалаба табрику таҳният гуфтанд ва барояшон мавози озуқаворию торту шириниҳо тақдим намуданд. аз ҷониби шӯрои ветеранҳои ҷангу меҳнати ноҳияи Синои пойтахт ва иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва заҳматкашони ақибгоҳ рӯйпӯшҳои гарм тақдим карда шуд. به سر فرزندها اهل عاله یار برادر ساخت سلامتک و پناهش نگاه دارد و با همراهی فرزندها اهل عاله پدر مادر یار برادر به مراد مقصد برساند. دایم شاد سلامت باشید، دایم رواجی کارتان کرد. арафаи 80 солагии ғалаба иди шумо ин як дуюмаш фаҳмидем ки рӯзи мавлуд рӯзи таваллудатонам будааст рӯзи 9 май. ҳамин хотир манамин اگر سهر بود موندن گیرید سهر بود آدم بود омада истодира нағз да нағз муам ҳамчунин табрикҳои муам ба қатори дигарро қабул صد кунед. بار شکر саломат бошед. صد بار شکر خالاجان این شورای ویترانو یک ادیال گرم هیچ برای زادروزتون ادیال گرم بخشیده با زادروزتون 80 سالگی زمستون بعد пӯшида гарма как шуда من اینجا میمونم. шумо нағз ҳастед, сиҳат саломат ҳастед. рӯзои ид муборак бошад. 80 солагии ғалаба муборак бошад. рӯзи ид ҷанги бузурги ватани ғалаба, иди ғалаба муборак. саломат бошед, саломат бошед. шунидед? аз номи ҳамаи манамин навераҳотону чавераю ҷавоно мани тӯҳфаҳоя қабул кунед. тӯҳфаҳоя қабул кунед аз номи набераҳою фарзандо. در امان خدا باشم. ربنا ظلمنا аллоҳу акбар. дар интиҳо бори дигар ба сарпарасти кулли барнома шабакаи савдои пайкар, ба сарпарастони барнома маркази савдои алмосии шаҳри ҳисор, интернет провайдери Nets Solutions Бакарат Ламбард барои дастгирияшон дар таҳияи ин барнома изҳори миннатдорӣ намуда бори дигар тамоми мардуми шарифи Тоҷикистонро бо 80-мин солгарди иди ғалаба бар фашизм муборакбод мегӯем. умедворем ки қаҳрамонӣ ва корнамоиҳои бобоёни шӯҳратмандамон дар ҷанги бузурги ватанӣ барои ҳар кадоми мою шумо намунаи ибрат гашта барои ҳимоя ва ободии ватан тамоми ҳастии худро мебахшем. иди зафар муборак.